ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Сауда ТВ, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 3 июл 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ. Дӯстон, навори зур шид, беҳтарин видео, хонаҳои арзон, нафарое ки комментария кардем. Мақсад хонаҳое ки ба хости шумо ҳаракат кан навор кардем. То охир тамошо кунед. Курси рубл, русӣ, доллар, евро ҳамаш дар рӯи экрани шумо ҳастай. Аз бонки Эсхата дӯстон пешниҳодтон кардем. Баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp рӯӣ кунед хонаҳотона, ёки омада айпеш хушрука навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. Сауда ТВ дар хизмати шумо дӯстон. Шумо чӣ кор мекунед? Айкиҷо то чанд сомона хона дар корай, комментария кунед, видеода лайк монед, дастгирии шумо пешравии кори мо. Ман навора шурӯъ мекунам дӯстон, то охир тамошо кунем. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауда ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. Дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. Дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Сауда ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. Бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. Дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауда ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауда ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Сауда ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеша аст. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстои азиз, як аппарат рӯй кард, аппарати фурӯшӣ ки дар шаҳри Кулобай, номаш Сокия ном дора, барои зести, яъне ки корҳои сохтмонӣ, амо этажое ки мисол мехеза, вазифаш ҳами соҳа дай. дӯстои азиз, мисол кадомитон эҳтиёҷ ба ҳамхири аппарат дорен, ина марамат, нархаш бо маслиҳат ай дӯстон. Мега ки аппарат навай ай Россия роӣ кардан, хай мо да сум дар корай, ба ҳамин хотир дар савдо гузоштем. Дар масъалаи корҳои сохтмонӣ ҳами аппарат дар корай дӯстон. Касида мисол лозимаи рақамҳои соҳиби мулк 7065 ахирша аз номи Сауда ТВ ҳозир дӯстон муроҷиат кунед, аппарати нава ай даст натен. Вақте ки шумо мисол мерен ай Россия мехарен, қиматтара, ине ки ами ака ҳозир пака мега сум дар кор, арзонтар мефурӯшем, нархша бо маслиҳат. Марамат дӯстон, занг зада муомила кунем, бигиренш. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, яъне ки дар Ганҷрез қарор дора. Обши ду дар хона ҳай, 7 сотиқ замин дора. Видеора тамошо кунем бачаҳо, видеора. 7 сотиқ замин, ду дар хона, хуб дорои подвал, баня, гирдаш маҳкам, 290 000 сомон арзиш, калидор, баня, об свет, обш наздикиштай, ҳоҷатхона дора, мактабам дора дӯстон, маҳаллаи Уртабузда қарор дора. Кадомитон лозима ина дӯстон марамат рақамҳои 8383 WhatsApp шонда аз номи Сауда ТВ ҳозир муроҷиат карда метонед. Занг занед, хонара бигиред. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ.
125,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ, як хонагаҳ, 2 сотиқ замин, як хонаи барак, деҳаи Олуча, гардиши Ёвон дай дӯстон, дар ноҳияи Рӯдакӣ гардиши Ёвон. Яъне ки нигоҳ мекунанд, Рӯдакиро нигоҳ мекунад, вақте ки тарафи Ёвон ки мегарди ҳамин ҷай мегардад. Деҳаи Олуча, касе ки дида боша хулоса медонад. 125,000 сомон дӯстон, гирдаш маҳкамаи як хонаи барак қатӣ. рақамҳои 3711 ахири номерои соҳибмулка аз номи Сауд ТВ занг зад боқӣ монда маълумотоша бигиред. Ман фикр мекунам хеле нархҳо редка мешавад бачаҳои азиз. Касе мисол мегира, успед мекуна, ошно шуда дӯстон. Марама занг зад пурсоншен. Ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафҳо дар кортонед дӯстон? Шумо комментария кунед, ҳаракат кар худо хоҳад навортон мекунем. Ба хотири меҳнатҳо я лайка дареғ надорем дӯстон. ҳамин чӣ қадар дастгир шуда худо хуб хонаҳои арзон мешаванд иншоалло. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки 5 комнатагаҳай 16 сотиқ замин дорад. ҷамоати Мирали Маҳмадалӣ Охҷарай ку дӯстон, дар ноҳияи Восеъ деҳаи Охҷарда қарор дорад. чӣ хел дидесен? хона ҳамин ҳолат кардагӣ 275,000 сомон арзиш, 16 сотиқ замин, масоҳати бениҳоят калон ки дар ҷамоати Мирали Маҳмадалӣ деҳаи Охҷараи ноҳияи Восеъ қарор дорад. рақамҳои 8929 ахири номерои соҳибмулка аз номи канали мо ҳозир занг зад боқӣ монда маълумотҳоро бигиред. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки дар ки ҷоҳай дар Кангуртай, яъне ки дӯсти Кангурт медиай ку ҳамин тараф дай. хулоса через Занғара метонем бидурен. хоб 220,000 сомон дар Кангурт, 3 комната, масоҳати 8 сотиқ замин, Кангурт дӯстӣ. хоб номаш дар дохили қавз Шлупту мегам, хеле адреси азиз. рақамҳои ахири 6756 занг зарен. ассалому алайкум бародаро, хона қарор дорад дар Кангур, деҳаи дӯстӣ Шлупту. 3 дар хона, 2 таш ремонт кардагай, зиндагӣ карда мешавад. баня, ҳоҷатхона ҳастай, об ҳастай азиз. дар пеши хона шланг кашидагай, 8 сотиқ заминай, бо як оғилчаи дига ҳам дора, дарахт ҳам дора, ҳавлӣ ҳастай. сурош намефурӯшем. документҳои 100% 220,000 бо муомила. марамат занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи равонкардагӣ арзонак. ана ҳамин квартира гарини арзон қатид башо нигоҳ кунед. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиш Ленинград, духонагар 49 квадрат, доми 16 этажа, хона дар этажи 16, 397,000. 2 рақам WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаст бача азиз. ҳар дуи хонаҳо тиреза дорад. хонаи зал 3 ба 5 16 квадрат, хонаи хоб 3 ба 4 13 квадрат, кухни 270 ба 39 квадрат, баня 220 ба 140 3,8 квадрат, ҳоҷатхона 1 квадрат, калидор 4 квадрат, баня, ҳоҷатхона ҳамаш хулоса аддени ҳастай. хона дорои об свет постоянӣ, хона пони бо хишти пухта ва сутунҳои бетонӣ сохта шуда. хона як моҳ пеш ремонт шидагай, 6 моҳ мешавад ки мардуми зиндагӣ дорад азиза. наздикии хона тамоми намуди хизматрасониҳо ҳастай, аз ҷумла нақлиёто, маршрутҳо, троллейбусҳо ҳастай. мактаб, садик, масҷид, коллеҷ, мағоза, ошхона, аптека, супермаркет ва ғайра ҳастай. ремонт хонаи евроремонт кардагӣ кредит намешавад, фақат пули нақд. нарх 397,000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг занед. дӯстои азиз, ҳамин ака мега ки ман дастирошна пул дар кор, ҳамин хонара гарини арзонмон бачаҳо. мақсад нарх ҳамо медонем, ихели ремонтҳо, ихели шароитҳо қади бачаҳо каси мегира оштон шавад дӯстон. ака мега сум дар кор арзон монда. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 6 сотиқ замин дора, 3 дар хона дора, дар Хуросон, дар Уялӣ қарор дора, 350,000 арзиш. хона ҳавлӣ дорои 6 сотиқ замин,
3 ҳуҷра, баня, ҳоҷатхона, оғул буда масоҳаташ 6 сотиқ аст. дар уялӣ назди бозори навда ҷойгир астай. хона тайёр астай. бемалол даромада зиндагӣ мекунем. касоне ки харидори аниқ ҳастен тамос гирен. боз камтаракак муомила мешава. 350 000 сомонӣ бо муомила. дӯстон, лайкотро намонед, дар канали мо обуна шен. ҳамин дастгирии шумо пешравии кори Саудо ТВ. хито медонед ки ҳар рӯз навор мекунем. инстаграмда дар рӯз 10 та видео мепартем бачаҳо азиз. хонаҳо аи тараф савдо мешава, аи тараф қабул кардесем. шумоан кадомитон хонаҳо дорен, хоҳиши базудӣ савдо кардан дорен, дар WhatsApp аввали видео, ахири видео мондагием бачаҳо. ё ки Facebook, Instagram, TikTok Саудо ТВ дорен, дар инҷа бо хонаҳои арзон адделни мегзорем. ойди хона зангза пурсоншен. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлегӣ фурӯшӣ. хоначара бинен чӣ хел зурчаанд. 3 комната, 3 сотиқ замин, пости Корвон, маҳаллаи Обишифо, шаҳри Душанбе. 385 000 сомонӣ. рақамҳои 2020 ҳозир занг бизанед, боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. ина марамат хонаи тайёр. одамое ки ай Душанбе тараф бозори мақсад Корвон хонаи арзон заминӣ кофтесен, ина марамат 3 хона 3 сотиқ бо муомилаш қати зангза пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳраки Ҳулбук, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Восеъ, подписчикои восегӣ, мардуми сарбаланди Восеъ марҳамат қабул кунед. хонаи арзона 3 комнатагаҳай, 3 сотиқ замин дора, 310 000 сомонӣ. гирдаш забор. дӯстои азиз, навори мо ҷанбаст шид. чизе буд ҳамаша навортон кунем. далши бо WhatsApp мегзорем, роҳӣ кунед. ба дили пир омада ай пеш пасон кан навор мекунем. лайкҳоро монед, дар канали мо подписатсия кунед.